варзиш василаи солимиву нерӯмандӣ дониста мешавад. аз ин рӯ рушди соҳа низ ба тамоюл ва ҷалби оммаи васеъ ба он вобастагӣ дорад. дар ин баробар намудҳои варзиш дар ҷаҳон бо маром пеш рафта истоданд, ки аз он Тоҷикистон истисно нест. салом арз мекунем бинандагони азиз. барномаи аз таърихи варзиш аст, пешниҳод аз телевизиони Баҳористон. дар даврони истиқлолияти давлатӣ федератсияҳои гуногун ба Тоҷикистон расиданд. ба фаъолият оғоз намудан ва ё таъсиси ин ё он федератсия аз таваҷҷӯҳи варзишгарон ба ин намуди варзиш вобастагӣ дорад. Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу фаъолияти худро дар кишвари мо дар даврони соҳибистиқлолӣ ба роҳ монд ва то имрӯз бо собиқаи кам натиҷаҳои назаррасро ба бор овардааст. таъсисёбии федератсия дар Тоҷикистон ба соли 2013 рабт дорад. дорандаи камарбанди сиёҳ Данаду оид ба ҷиу-ҷитсу, раиси Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурии Тоҷикистон Алиҷон Давлатов асосгузори ин нави варзиш дар Тоҷикистон дониста мешавад. ин хеле намуди қадимӣ мебошад. гӯем аввалин солҳое ки 3 ва 4 миллиод ки намуди риштаи варзиш аввалан дар ҳинду чин, яъне хитой таъсис ёфта буд. дар асри 7 ва 6 ба японо ин намуди риштаи варзиш маъмултар гардид ва дар он ҷо Кано яке асосгузоре ки намуди ҷудо буд ва дар аввал он аз намуди ҷиу-ҷитсу машқ ва тамрин мекард ва инчунин шогирдои он яке аз асосгузори намуди риштаи варзиш ҷиу-ҷитсу ки ба шумор меравад ин Мусие Маедо мебошад, ки баъдан Мусие Маедо тавонист ки ин намуди риштаи варзиш ҷиу-ҷитсуро рӯз то рӯз рушд диҳад ва аввалин сафари Мусие Маедо ки ба амрико сафар намуд ва дар амрико ин намуди риштаи варзиш ҷиу-ҷитсуро паҳн намуд ва ин намудро ба онҳо муаррифӣ кард. баъдан ба Аврупо сафар кард ва соли 1924 баъдан ба Бразилия сафар мекунад ва Мусие Маедо ин намуди риштаи варзиш ба оилаи Гресиё нишон медиҳад ва дар Рио де Жанейро ки пойтахти Бразилия, дар он ҷо аввалин федератсия кушода мешавад. оҳиста оҳиста ин намуд тамоми дунёро паҳн мегирад. мавсуф аз аввалинҳо шуда дар қаламрави кишвар аз намуди ҷиу-ҷитсу федератсия, академия, клубҳо, филиалҳо созмон дода дар мактабҳои варзишӣ донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саид Муъмин Раҳимов ин риштаи варзишро роҳандозӣ намудааст. дар тӯли ин 9 сол дар чемпионатҳои байналмилалӣ, чемпионатҳои ҷаҳонӣ ва чемпионатҳои ҷаҳонии расмӣ ва инчунин чемпионатҳои ҷаҳонӣ байни академияҳои ҷаҳонӣ ки тавонист ки 35 медали тилло ва 47 медали нуқра ва инчунин 39 медали биринҷӣ ба даст овард ва аксарияти сатҳи медалҳо аз ҳисоби ҷавонон ва наврасон ба даст оварда мешавад. тибқи маълумоти масъулин, Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу айни ҳол дар саросари Тоҷикистон 2500 нафар дастпарвар дорад ва ин наврасону ҷавонон усули муҳорибаи ҷиу-ҷитсуро меомӯзанд. тибқи иттилоъ, аллакай дар вилоятҳои Суғду Хатлону Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ филиалҳои ин намуди варзиш амал мекунад. дастпарварони минтақаҳои кишвар низ кӯшиш менамоянд, ки ин нави варзиши бразилиягӣ рӯз то рӯз дар кишвари мо доман паҳн кунаду дӯстдорони худро дошта бошад. чунин дилбохтагӣ аст, ки аллакай аз қаламрави кишвар аз ин намуди варзиш наврасону ҷавонон дар сабқатҳои дохиливу осиёӣ ширкат меварзанд. бояд гуфт, ки ҷиу-ҷитсу сарчашмаи пайдоиши якҳарбаҳо мебошад. рақобат аз рӯи ҷиу-ҷитсу ба варзишгарон имкон медиҳад, ки усулҳои маъмули гӯштинро истифода баранд. мо ин намуди варзишро дар ноҳияи Рӯдаки аз соли 2019 таъсис додем. то ин ҷониб зиёда аз 80 нафар тамрин менамоянд. дар мусобиқаҳои чемпионатӣ, мусобиқаҳои ҷавонон, калонсолони шаҳри ҷумҳуриявӣ иштирок намудем. якчанд шогирдҳоро тарбия карда дар ин мусобиқаҳо тайёр карда овардем ва
дар ин мусобиқаҳо шогирдҳо баромад карда ҷойҳои намоён якум, дуюм, сеюмро ишғол намуданд. дар ду мусобиқаи охирон зиёда аз 10 ҷои якум, зиёда аз 15 ҷои дуюм ва зиёда аз 20 ҷои сеюмро ба даст оварданд. мо дар оянда ҳаракат мекунем на танҳо дар дохили кишвар, балки берун аз кишвар фаъолият намоем ва дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, олимпӣ, бозиҳои ҷаҳонӣ ва берун аз кишвар парчами давлатро боло бардорем. дар ноҳияи рӯдакӣ тамрин мекунам. устодам Неъматов Даврон Қаландарович. зиёда аз 1 сол шуд ки ман дар ин намуди варзиш ҷиу-ҷитсу тамрин мекунам. ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии сазовори ҷои аввал медали тилло гаштам. боз ният дорам ки дар оянда берун аз кишвар мусобиқа биравам, парчамро бардорам. бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ба назди ҳукумати ҷумҳурияти Тоҷикистон чемпионат байни наврасон, байни ҷавонон ва байни калонсолон гузаронида мешавад ки дар ин ҷо мо дастаҳои мунтахабро аз ҳар вилоятҳо, ноҳияҳо ва шаҳрҳо иштирок мекунанд. мо дастаҳои мунтахабро интихоб карда ва ба мусобиқаҳои берун аз кишвар, чемпионатҳои ҷаҳон ва чемпионатҳои Осиё ва байналмилалӣ сафарбар карда мешаванд. барои дастпарварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ соли 2014 соли бобарор буд, зеро онҳо дар мусобиқаи нахустини байналмилалӣ ки дар шаҳри Москва сурат гирифта буд, ширкат варзида сазовори 2 медали тилло, 2 нишони нуқра ва 1 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. лозим ба ёдоварист ки федератсияи мазкур дар ҳамкорӣ бо федератсияҳои осиёӣ дар Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ низ роҳандозӣ намудааст. масъулини федератсияи мазкур ин дастоварди шоёнро қабл аз ҳама ба шарофати истиқлолияти давлатӣ мансуб медонанд. илова бар ин, соли 2017 дастпарварони федератсияи мазкур ба рӯйхати гирандагони ҷоизаи президентӣ ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалӣ шомил гардиданд. дар соли 2018 бошад натиҷаи аввалини беҳтарини варзишгарон ки зиёда аз 8 медали тилло аз чемпионати ҷаҳони Абу-Даби Аморати Муттаҳидаи Арабистон ки байни академияҳои ҷаҳон гардид ки ин яке аз дастовард зиёд буд ки мо бештар медалҳои тилло ба даст оварда будем. дар самти омода кардани мураббиёни ҷавон ва доварон низ аз ҳисоби варзишгарони болаёқат аллакай масъулини федератсия ҷаҳду талош варзида истоданд. ин муносибат ба варзишгарони федератсия имконият медиҳад ки мустақилона мусобиқаҳои минтақавию ҷумҳуриявиро баргузор намоянд. федератсияи мазкур дар тӯли ин солҳо тавонист ки зиёда аз 60 варзишгарони беҳтари онҳоро ба номзади устоди варзиш ва 2 таи онҳоро бо устоди варзиш ва 2 таи онҳоро бо корманди шоистаи мураббии шоистаи ҷумҳурияти Тоҷикистон сарфароз гардонда шуд. аксарияти доварое ки дар ин самт фаъолият мекунанд, онҳо ҷавон мебошанд ва онҳоро аз тарафи федератсия бо сертификатҳо ва дипломот барои мукаммал намудани таҷрибаи онҳо сарфароз гардонда шуд. дар соли 2019 мунтахаби Тоҷикистон оид ба ҷиу-ҷитсу дар ҳайати 27 варзишгар зери роҳбарии Алиҷон Давлатов ба мусобиқоти ҷаҳонӣ сафарбар гардиданд. дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонони беҳтаринҳои олам 4 медали тилло, 3 нишони нуқра ва 1 ҷоизаи биринҷӣ насиби варзишгарони тоҷик гашт. аз сабқати ҷаҳонӣ миёни устодони беҳтаринҳои олам 1 нишони нуқра ба ватан оварда шуд. ҳамчунин дар фестивали ҷаҳонӣ дастпарварони федератсия сазовори медалҳои тилло гардиданд. дар маҷмӯъ дар соли 2019 варзишгарони федератсияи мазкур аз мусобиқаҳои бурунмарзӣ 32 медал, 13 тилло, 10 нуқра ва 9 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзишгарони тоҷик оварданд ки ин нишон дод нисбат ба соли 2018 15 медал зиёд аст.
дар соли 2019 бошад боз сатҳи медалҳо назар ба солҳои гузашта хеле боз ҳам зиёдтар гардид, чунки дар соли 2019 дастпарварони Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистанд ки дар чемпионати ҷаҳони расмӣ ки дар таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон ки аввалин бор аст ки аз ин намуди риштаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори медалҳои намоёнро дар чемпионати ҷаҳони расмӣ ба даст оварда шуд ва инчунин дар чемпионати ҷаҳони академӣ ки зиёда аз 100 давлати рӯи дунё дар ин байни академияҳои ҷаҳон ва инчунин академияҳои Тоҷикистон ҳам иштирок мекунанд, дастаҳои мунтахаб ва академияҳо иштирок карданд. Дар ин ҷо мо зиёда аз 15 медали тилло, 8 медали нуқра ва 10 медали биринҷӣ ба даст оварда будем. Ва боз дар ин соли 2019 аксаран ки таҷрибаҳои варзишгарони наврасо ҷавони мо хеле зиёдтар буд, тавонистам бо дар чемпионати Осиё байни наврасон гардид, дар он ҷо мо сазовори медалҳои нуқра ба даст оварда шуд. Ва боз дар ин сол мо тавонистем ки зиёда аз 35 та варзишгарони беҳтаринро ки дар ҷумҳурии Қазоқистон чемпионати байналмилалӣ дорӣ гардида буд ки варзишгарони дастаи мунтахаби наврасон ҷавонон ва калонсолон сафарбар карда шуд. Дар он ҷо мо зиёда аз 20 та медали тилло, 14 та медали нуқра ва 12 та медали биринҷӣ ба даст оварда будем ки аввалин дар чемпионати байналмилалии Гран При буд ки байни наврасон ҷавонон ва калонсолон дорӣ гардида буд. 4 сол ки дар варзиш машғулам. Ман соли 2019 дар шаҳри Абу-Даби медали тиллоро ба даст овардам ва ман мехоҳам ки боз дар дигар мусобиқаҳо иштирок карда ҷои якумро ба даст орам. боиси қайд аст ки дар соли 2020 федератсияи мазкур дар дохили ҷумҳурӣ 3 мусобиқаи варзишӣ доир намуд ва ба василаи ин мусобиқаҳо маҳорати наврасону ҷавонон аз намуди ҷиу-ҷитсу санҷида шуд. бемории ҳамагири COVID-19 сабаб шуд то аксар сабқатҳои варзишӣ дар соли 2020 лағв шаванд ва дастпарварони ин федератсия бо умеди зиёд ҷиҳати ширкат дар сабқатҳои соли 2021 пайваста машқу тамрини худро идома медиҳанд. ман имсол дар чемпионати шаҳрӣ иштирок намуда ва сазовори ҷои аввал шудам. Ман дар ин таглор арз омада машқ тамрин мекунам ки дар оянда сазовори ҷои аввал шавам. Тӯли 8 сол мешавад ки дар ин намуд риштаи варзиш машқу тамрин мекунам. мураббии ман Давлатов Алиҷон мебошад. мусобиқаи гузашта ки дар шаҳри Абу-Даби Амирати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид, дар он ҷо иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштам. Дар ин мусобиқа ман 3 ҳариф доштам. ҳарифи аввалини ман аз Йордания буд ки ман ӯро бо ҳисоби 1 актив шикаст додам. ҳарифи дуюмини ман аз Федератсияи Россия буд ки ӯро бо усули буғӣ кардан шикаст додам. ҳарифи сеюмини ман аз Израил буд ки маро мағлуб сохт ва барои гирифтани ҷои сеюм бо охирин ҳарифам аз ҷумҳурии Қазоқистон буд ки тавонистам бо ҳисоби 6-4 ӯро шикаст диҳам ва ман роҳафтода нестам. бо мусобиқаҳое ки дар соли 2020 ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ гашт иштирок намуда сазовори ҷои аввал гаштам. кӯшиш ба харҷ медиҳам ки дар мусобиқаҳои оянда сазовори ҷои аввал гардам. мо дастаҳои мунтахабро омода кардем ва онҳо дар дастаҳои мунтахаб машқҳои тамринҳои худро ҳамрӯза мегузаронанд ва омодагии худро дида истоданд ва мо нақша дорем ки дар соли оянда тавонанд ки дар мусобиқаи байналмилалӣ боз дар ҷумҳурии Қазоқистон ва чемпионати ҷаҳон ба нақша гирифта шуд ва якчанд бозиҳои назди толорӣ ва инчунин соҳилӣ ва инчунин бозиҳои гирин сабзи ҷавонон боз ба нақша гирифта шуда ва якчанд мусобиқаҳое ки дар соли 2021 ба нақша монда шудааст ва мо аз ҳоли ҳозир омодагии худро дида истодем ки тавонем ки дастпарварони дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам мустаҳкам боз ҳам пурқувваттар намоем. бинандагони азиз, расидем ба анҷоми барномаи навбатӣ. агар шумо дӯстдори ин намуди варзиш ҳастед ва ё агар аллакай дар дилатон вобаста ба ҷиу-ҷитсу шавқу ҳавас пайдо гардид, пас машғул шудан ба варзиш ва тарбияи ҷисмониро фаромӯш накунед, зеро тарзи ҳаёти солим аз варзиш сарчашма мегирад. хайр дӯстони азиз, саломат бошед.